салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол мо дар маркази шаҳри Душанбе ҷойгир ҳастем, пушти Орион бонкда. Дӯстони азиз, ана инҷо Амонат бонк мебошад. Бари ҳамида Орион бонк, аз инҷо хеле болотар агар равем, сум мешавад. хонаи имрӯзаамон дар ҳамин бинои зебо ҷойгир аст, дар 10-ум ошшонаш. Марҳамат сар. Дӯстони гиромӣ, марҳамат худи хонаи фурӯшӣ, духонага бо масоҳати 94 метри квадратӣ. ана инҷо меҳмонхона, ҳуҷраи хоб яъне спальни, кухня аз инҷо раҳ ҳаст ва инҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. хона ҷойгир аст дар 10-ум ошшонаи бинои новостройка. дом худаш аз 15 ошшона иборат аст. техпаспорт дорад. ина дӯстони азиз, ремонти олиҷаноб дорад. ҳама чизу чораш меистад, ҳама қолинову парда ҳамашон меистад. нархаш $87,000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат тамошобинони гиромӣ, ина ҳа дӯстони азиз, ана ин Орион бонк мебошад, маркази шаҳрай. дар ҳамин дом дӯстони азиз, хонаи бе ремонт $850 квадратни метраш. ин бошад бо тамоми ремонтош $925 мехалтад. ана инҷо дуюм ҳуҷраи хоб яъне спальня, ҳама ҳамин чизҳош меистад. хона отопления дорад, батареяш ҳамаш часпондагӣ. дар инҷо бошад ҷои кондитсионер. ремонтшам ремонти босифат мебошад. ана инҷо кухни. ва инҷо бошад тамошобинони гиромӣ, ҳоҷатхонаву ҳаммом. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. ду хонага бо масоҳати 94 метри квадратӣ дар 10-ум ошшонаи бинои новостройка. нархаш $87,000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои 93 466 64 64 ватсап, телеграм ҳамаш ҳастанд. аз номи канали Dom TJ гап занем дӯстони азиз. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор шумо дар худо нигаҳбон тамоша.